ассалому алайкум бонувони азиз. Он занҳое ки мехоҳанд пулкор кунанд, марҳамат, ин видео барои он нафарое ки аз хона нишаста ягон сум надоранд, ки роҳи пулкор кардан мехоҳанд омӯзанд. Марҳамат, то охири видеоя тамошо кунед. Бисёриҳо медонанд ки ман дар интернет магазини Азон Валберес чанд вақт боз аст ки савдо мекунам. дар ин площадка духтаро шумо на балки фақат бор харида фурӯхта метавонед. агар аз дасти шумо ҳунарҳои дӯзандагӣ, бофандагӣ, ягон намуди декорт барои дом сохта метавонед ва ё бофта метавонед, ёки детски игрушкаҳо ки аз дасти шумо ин ҳунарҳо мебиёд, духтаро марҳамат, шумо метавонед аз хона нишаста ҳамин чизҳои худатона дӯхта ёки сохта дар ин интернет магазин фурӯхта метавонед. манам бо баробари ҳам бор харида фурӯхтан боз простин подяльник дӯхта